полковник иброҳим исмоилов асосгузори гвардияи миллӣ дар вилояти собиқ Кӯлоб рӯзи 29 январи соли 2023 дар синни 86 аз олам чашм пӯшид. иброҳим исмоилов аз фармондеҳони берам дар даврони ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон ба шумор мерафт ва дар аввалҳои солҳои 90 бо ҷурми даст заданаш ба ғоратгарӣ ҳатто писари худро паронда буд. аммо ӯ дар тақсими мансабҳо баъди пирӯзии фронти халқӣ сохтори ҳарбие ки дар замони гвардияи миллии Кӯлоб таъсис ёфт бемансаб монд ва солҳои зиёд аз ин шиква мекард ки онҳое ки бо кӯмаки ӯ ба қудрат расиданд ба қадраш нарасиданд. Эраҷ Иброҳимов набираи Иброҳим Исмоилов рӯзи 29 январ ба Радиои Озодӣ гуфт бобояш аз бемории қандранҷ мекашид. ба гуфтаи ӯ субҳи 29 январ фишораш якбора боло шуд ва дигар ба худ наомада даргузашт. гвардияи миллӣ нахустин сохтори низомие буд ки тарафдорони майдони озодӣ баъди шикасташон дар аввали моҳи майи соли 1992 ва бозгашташон ба вилояти Кӯлоб ташкил доданд. ин сохтори низомӣ дар заминаи нирӯҳои боқимондаи гвардияи миллие ки дар майдони озодӣ бо тақсими 1700 автомати калашников ба митингчиён ташкил шуда буд, бо қарори Қурбон Мирзоалиев раиси вақти кумитаи иҷроии вилояти Кӯлоб ба вуҷуд омад. дар пайи алангаи бештар гирифтани оташи ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон фронти халқӣ ба раҳбарии Сангак Сафаров маҳз дар заминаи ҳамин гвардияи миллии Кӯлоб ба майдон омада буд. иброҳим Исмоилов дар замони шӯравӣ дар боздоштгоҳи Душанбе ба ҳайси зиндонбон кор мекард ва баъди пирӯзии фронти халқӣ то расидан ба сирри нафақа дар сохторҳои милитсия кор карда то ба рутбаи полковники милитсия расида буд. вале ӯ дар ҳама мусоҳибаҳояш аз саҳми муҳими худ дар барқарор кардани ҳукумати конститутсионӣ ва рӯи кор овардани ҳукумати Эмомалии Раҳмон ситоиш мекард ва аз он шиква дошт ки ба қадраш нарасиданд. полковник Исмоилов таъсиси гвардияи миллии Кӯлоб ва ҳам фронти халқиро идеяи худ медонист ва ба ин назар буд ки Сангак Сафаров раҳбари фронти халқӣ ин созмонро баъдан ба нафи худ истифода бурд ва ӯро канор зад.